малоико пурсидан аз Аллоҳ субҳанаҳу ва таоло баҳри чӣ Иброҳима халилуллоҳ кардӣ? Аллоҳ чӣ гуфт? Гуфт рав хита ба мисли одам ки дар замин ва номи маро бигӣ. Гуфт бугӯ Аллоҳ. Бибин гуфт Иброҳим ма чӣ мега? Мега ин малоико омад дар замин мега гашта сабд аз пеш ҳазрати Иброҳим мега кафта дутар мега Аллоҳ гуфт яке мега. Ки ҳазрати Иброҳим шунид ҳайрон шуд. Гуфт ки боша номи Рабби маро гирифтак мақсад ҳайрон шуда омад пеш гуфт чӣ гуфтӣ? Гуфт Аллоҳ. Гуфт як бор дига бугӯ. Гуфт чӣ метимада? Гуфт агар ма бугӯм. Гуфт гӯспанд метимад. Гуфт бугӯ як бор дига. Мега як бор дига. Гуфт Аллоҳ. Ҳазрати Иброҳим ҳайрон шуда истоид гуфт як бор дига бугӯ. Гуфт Аллоҳ. Аввал пурсидаш ки чӣ метӣ? Гуфт тамоми гӯспандомо бигӣ. Гуфт як бор дига бугӯ, тамоми гӯспандомо бигӣ. Гаш мега гуфт Аллоҳ. ҳазрати Иброҳим ҳайрон шуд, хирсан шуд ки ӯ ченин чигаи хеле мисол сухан намекарданда. Ба ҳамин хотир вақте ки шинид ҳайрон шуда буд, ба ҳамин хотир рафт пеши шахсият бигем як малоик буд, мисли одам омада буд. ҳазрати Иброҳим пурсид гуфт як бори дига бугӯ. Гуфт чӣ метӣ? Гуфт чизе ки хоҳӣ. Гуфт ҳичи надорӣ дига. Гуфт ман қатъи хонаводаам гуфт хизматгорот мешавам. Чизе бугӯй мо мекунем. Як бор дига бугӯ. Гуфт Аллоҳ. Шумо пурсидаед ки бародари азиз чӣ гуна барои як номи Аллоҳ гирифтан ҳазрати Иброҳим чанд бор пурсиди малоика бигем ки бугӯ чӣ метавон? Чизе ба номи Аллоҳ мисол. Фаҳмидӣ? Фақат як номи Аллоҳ гирифтан ҳазрати Иброҳим барои чӣ халилуллоҳ кард. Бин ҳама чиша барои як номи Аллоҳ субҳанаҳу ва таоло гирифтан бигем дар ин малоик бигем ҳадия кард дод. Гуфт ман бигӣ як бор номи Аллоҳ бугӯ. Ирӯз бародароро мебинем, ирӯз одамоеро мебинем, ирӯз кӯдакоро мебинем дурӯзан дар Тоҷикистон валлоҳи биллоҳи валлоҳи ба худо инами қасамот барои ҳеҷ ягон кор нест, ягон мушкилиёт нест. Не ки инами қасаморо мехӯранд. Шумо як бор фикр кунед, баъзеш корҳои дар корҳои ҳаром бо қасам мехӯранд. Баъзеш ягон кори ҳаром кардига дар ҳамин кор бо номи Аллоҳ меёра қасам мехӯред. Ранги бигем закуска шидига ту нами қасам хӯрӣ, бовар кунед гарини гунаҳгор мешавед. Худдорӣ кунед ай қасам хӯра. Одаме ки бисёр қасам мехӯрад бай дурӯғ мегӯяд. Фаҳмидӣ? Кадоме ки бисёр қасам мехӯрад бай дурӯғгӯ, ира бидонед. Не забудьте подписаться, лайк, комментарий, потом подписаться.